Ассалому алайкум ба ҳама бардорои азиз, падару модару, апа модару, касе ки моро айни ҳол тамошо кардесай. Бардорои азиз, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ба канали худмон, ба канали Авиакасай Толибов. Имрӯз 25 сентябри соли 2025 астай. Эфир сар додем ки аз нархи навои авиабилетҳо шуморо бохабар кунем ки дар моҳи сентябр ва октябр, ноябр, декабр нархи навои билет чӣ хел шидесай. шуморо имрӯз хабардор мекунем. Бародари азиз, ногуфта намонад ки бозам такрор мекунем. ҳар рӯз ҳамин гапҳоро дар эфиромон такрор мекунем, бозам такрор шавад. Авиакаса дорем, ба тамоми ҷо билет ҳаст, билети ҳавопаймо. номерои ки ҳозир дар рӯи экран дидесен охираш 5497 ватсапи мо аст. Бародари азиз, шумо метавонед гирин ватсапа сохранить кунед, билет харидорӣ кунед аз авиакасаи мо ба дили пур, билетҳои бо нархи дастрас. Бародари азиз, билетотона худам мафурид мекунам, барои ҳамин ба дили пур метавонед маромат кунед, муроҷиат кунед. ҳамун Толибов ма худам ҳастам. бародаро дар ватсап бо занг мезанем, мепурсем ки ака эфир гирифтем номеротона. ҳама худам бародаро дар ватсапам ҷавоб метавонам. барои ҳамин маромат кунед. ҳозир касе ки дар эфир астай, бародари азиз, саволотона нависен дар ҳамин комментария. мо дар ҳамин прямой эфир мехонем, ҷавоб метавонем шумода ки нархи нави билет дар моҳи мақсад октябр, ноябр, декабр чӣ хел астай. ба фикрам бисёри нафарот аллакай маълум шид ки медонем бародаро, айди шанбе Москва омадан нархи навои билет арзон шидагиай. бародари азиз, эфирмон чӣ хел рафтесай, нависен. Эфир ба фикрам кам кам часпидесай. овозо чӣ хелай, эфир чӣ хел астай, хоҳиш мекунем нависен. ва нафаро ки дохил мешен каналда, бародаро аввал ҳамин як дуна лайка бимонен, баъдан саволу ҷавоб кунем, беҳтарин мешавад, дастгирӣ барои канали мо мешавад, барои канали мову шумо. мо ҳамҷа эфир сар медиҳем ки шумо қайти ҳамсӯҳбат шем, нархи навои билетҳоро гап занем шумода. шумо бохабар шен ки вазъиятҳо чӣ хел астай, нархи наво чӣ хел шидесай. ҳозираша билетҳои арзон бародаро айди шанбе, душанбе ба тарафи Россия омадан. кадом шаҳри Россия ки набошад фарқ надорад, хеле арзон шидагиай билет. ай клуб Москва омаданам арзон шидагиай, ай хуҷандам, ай бохтарам. хулас ҳамин билети омадан арзон шидагиай бародаро. баъзе акои ҳастанд ки эфиромона мебинанд, баъд занг мезананд, мегӯянд ака шумо эфир кардем, билети Москва душанбера масалан мепурсанд, баъд мегӯянд ки шумо дар эфир гуфтем ки арзон шидай. масалан бо диққат гӯш кунем бародаро, мо Москва душанбе рафтана нагуфтесем, мо ай душанбе Москва омада нагуфтесем фақат. яъне ки касе ки ай Тоҷикистон мебиёяд тарафҳои Россия, ҳамун билетҳо арзон шидагиай бародаро. касе ки мерава, ӯ хеле бадам арзон нест, чӣ хеле ки ай душанбе мебиёяд, ӯ хеле арзон нестай. ба ҳамин хотир шумо бо диққат бошед, аҳамиятен эфиромона бародарҷоно. ва баъдан маромат кунед, билет харидорӣ кунед аз авиакасаи мо ба дили пур муроҷиат кардан гием бародаро. 18 сентябр эфир карда будем, як 6 рӯз пеш мешудам, не як 7 рӯз пеш, як ҳафта пеш мегӯем, эфир карда будем, нархи навои билета шумода гап зада будем бародаро. ина имрӯзам бо даромадем ки нархи навои билетҳоро шумода гап занем, чӣ хел шидестай, чанд сум астай, кадом рӯзда. барои ҳамин касе ки дар эфир астай, марҳамат саволотона нависен бародарҷоно, смела метавонед саволотона нависен. мо як соат дар эфир мешем, нархи навои билетҳоро шумода дар прямои эфир гап мезанем. ина марҳамат кунем бародарҷоно. хуб, билети омадан бародаро, ай душанбе Москва омадан. ҳозир ман шумода гап мезанам.
чанд сум метавонем авиакасаи мо харидорӣ кунем? 15500 рубл ба ҳамун нархи пешина. То сентябр бардоро, то охири сентябр мақсад ҳамин нарха метавонем бигирем. баъд якум одам аст, дуюм одам, сеюм, чорум, панҷум одам астай. бале то 5 октябр бардоро ҳами авиакасаи мо шумо метавонем 15500 рубл душанбеи Москвара харидорӣ кунем. нафароида ки дига ҷо дар кора, ай дига ҷо мисол душанбеи Москва не, душанбеи Екатеринбург, Самара, Питер, Новосибирск дига ҷо мераванд. шумо метавонед ин нарх навои иҷора дар WhatsApp нависем бардоро, ё ки дар ҳами эфир бошен. инаози дар ҳами комментария эфир нависем, ма дар прямой эфир шумо да ҷавоб метавонем. 1 соат дар эфирем бардоро. касе ки дохили эфир мешавад бародарҷонов, аввал як дона лайка бумонед, дастгирӣ шавад барои канал. марҳамат, саволотонам баъд навистан гирем. марҳамат бародарҷонов, нафарои ки дуромадесен, дидесен, лайк мондесен, раҳмат. барои лайкотон миннатдор ҳастем. хуб, номеро ҳастай, касе ки эфирда бошад навистан хушнатия, марҳамат занг занед. ями WhatsApp мо ҳастай, ҳозир прямой метавонед занг занед. суҳбат мекунем бародарҷонов. айкулоб Москва омаданам бардоро. ҳозир ман шумода гап мезанам ки айкулоб ана чанд сум шумо метавонед харида биёед ба Домодедов ҳозир ҳастай бародарои азиз. хоб, кулоб Москва ҳамин моҳи сентябр да бародарои азиз ай 13500 касе ки ай кулоб Москва омадистай Домодедов ай 13500 рубл сар мешавад. дар ҳамин моҳи сентябр метавонед харидорӣ кунед. ҳар рӯзаш ҳар хеле бардоро. масалан ҳар рӯз як нарх нестаю. масалан 27 дига нархай, 28 дига нархай, 29 30 дига нархай. ҳами чанд гуфтем 13500 сар мешавад. арзонаш рӯзе ки ҳама арзон шад 13500 рубл сар мешавад. ина марҳамат кунем бародарои азиз. касе меҳмон боша хуш омадем бародаро. подписатсия кунед. мо эфир мекунем дар ҳамин каналмон, эфир сар метем, нархи навои билетҳоро шумо да гап зада меистем. эфирҳоро ба хотири шумо сар метем бародарои азиз ки ҳамсуҳбат шем. шумо бинед мора ки мо ҳамиҷа ҳастем, кор кардесем. баъд бародарои азиз, агар рӯзое ки мо дар эфирам набошем, мо WhatsApp-мон 24 соат кор мекунад. шумо метавонед ҳар рӯз муроҷиат кунед. мо да ҳар рӯз кор аста, ҳар рӯз рӯзи корӣ ай. то соати 11 шаб ба вақти Москва бардоро. баъд 11 дига зангода ҷавоб наметем бардоро. бо ай 7 саҳар ба вақти Москва ай 7 саҳар бо кор аста. ҳар рӯз кор аста, хулас без выходной. барои мо рӯзе ки мо эфири накардем, шумо фикр накунед ки ба ҳами тамом, кор тамом. мақсад мо ягон хабарои нағз шавад, интересни шавад мардумда, мо видео мекунем, дар эфир мекунем, видеои 5 минута 10 минутарам карда дар каналамон мемонем. ҳай канали мо авиакаса ҳастай. бисёртар ҳами вобаста ба нархи навои бардоро. мо ҳамин нархи навора шумода фақат кӯшиш мекунем ки нархи навора бирасонем. ба ҳамин хотир саволо вобаста ба билет бошад, бо нақсар мешавад.
чизе ки кори мода наздик ҳастай. Юридически саволора баъзеҳо шахай то ҷои медонистагимона шумо да ҷавоб метиҳем бардорем. Чизе ки медонем, чизе ки намедонем. Масалан шумо бо метонен ай дига ҷо фаҳмин. Ай юристо ай дига бардорее ки ҳами коро қатъи заниматся мекунанд. Хулас ҳами хел бардорее азиз. марҳамат кинед, касе ки ҳозир дуромад хуш омадем бардоро. Савол бошад нависем. Саволотона нависан гирем, дар ҳамин прямой эфир мо ҷавоб мегардонем. Кулоб Москва омадан гуфтем бардоро 13500 рубл. айдишанбе Москва омадан 15500 мешавад. То 5 октябр айдишанбе Москва ҳамин нарха. Кулоб бошад ай 13500 сар мешавад. Бо ам хел кам боло шидан мегирад. Варианти ҳама арзонуш ҳами 13500 рубл бародарои азиз. Модаро, апо, касе ки тамошо кардастен, шуморо метавонед саволотона тин бемалол дар прямой эфир шуморо ҷавоб мегардонем. марҳамат кинем бардори азиз. мо ина дар прямой эфир иштагием. Хай касе ки дуромад саволошона дод, ҳамиҷа саволошонда ҷавоб мегардонем. 1 соат дар эфирем бардоро. марҳамат кинем бардори азиз, саволотон бошад навистан гирем. Бардори азиз, билети поездам ҳастай дохили шаҳрҳои Россия фақат. баъд дохили Тоҷикистон билетҳои Душанбе Хуҷанд ё Хуҷанд Душанберам ҳастай. Агар ки бо бигӯем ки мо пули сомонӣ дорем, баъд метавонем харида, мешавад бардоро. Сомонӣ қатирам билетотона мегирем. ё сомонӣ қатӣ ё рубл қатӣ. касе ки ай Душанбе Москва омаданияй пули сомонирам дошта бошад, мешавад бардоро. мебинем нархша ба сомонӣ шумо да гап мезанем, махбул шид мегирем ё ба рубл. ҳамин ду валюта қатӣ метавонем билетҳои шуморо бигирем. Москва Душанберам касе ки ай Москва Душанбе рафтанияй пули сомонӣ дошта бошад, ин хелам мешавад бардоро, мегирем. хулас ки ҷое ки набошад бардори азиз. ҳай баъзе ҷоҳоро ба сомонӣ гирифта намешавад. редка ҷое ҳастае ки ба сомонӣ намешавад. бисёр як 80-90% мешавад ба пули сомонӣ. рейсҳоро гирифта метавонем мегирем, метавонем то бардоро. мақсад мо кӯшиш мекунем ки ами кори шуморо буд кунем бардоро. касе ки муроҷиат мекунад, кӯшиш мекунем кори шуморо буд кунем. ҳай мардуми хумон бисёртар сомонӣ дорад ё ки российский рубл. доллар қатӣ кам сару кор мегиранд, ё ки юан бошад, ё ки дигар валютаҳо бардоро. хуш омадем бардори азиз, касе ки ҳоз дохили эфир шидистай, хуш омадед мегӯям шуморо. марҳамат кинед, авиакас ҳастай онлайнай. билетҳои онлайнай ба тамоми рӯи дунё ҳастай. смела марҳамат саволотона тиен ва метавонед билет харидорӣ кунед. билетҳои мо бо нархҳои дастрас. хуб, салом алейкум. салом алейкум соз навистая бародар. ва алейкум салом, раҳмат бародар, шумо соз хуш омадед.
Жуковский душанбе 18 ноябр. хуб ҳозир ҳамиҷа дар программаи эфир мебинем ака шумода гап мезанем. 18 ноябр. бардори азиз, шуморо саволотона додан гирен. 1 соат дар эфир мешем. баъди эфира ки мо ҷамъбаст кардем, бо ватсап мо кор кардан мегирад то 11 шава. мақсад метавонед шумо муроҷиат кардан гиред. хуб 11 ноябр. Жуковский душанбе. 11 ноябр бардори азиз 26500 рублай ҳозираш дар мақсад ду моҳ қариб 1.5 моҳ пешам то 2-3 моҳа бардоро шумо метавонед билет гирифтан гирен. 1 ҳафта пеш мегирен, 1 моҳ пеш мегирен ё 2 моҳ пеш мегирен, мақсад фарқ надорад, гирифтан метавонем. ягон изменение шавад, мо шуморо хабарша мерасонем. моҳи ноябр метавонем гирен, декабр, январ, ҳамин ки ҷое ки билетош баромадагӣ бошад, пешакира метавонем билетотона гирифтан гирен. мо шумода нарх навора гап мезанем, маъқул шавад мегирем бардоро. мақсад вунуква душанбе ҳозир ҳастай, моҳи декабр дастай бардоро. декабр, январ, каседа ки пешакӣ маъқул бошад метавонад гирифта монад. бардори азиз, нафаре ки нав дуромаден, шуморо хушомадед мегем. билети арзона шумода ҳозир гап мезанем. билети ки ҷо арзона бардоро. касе ки ҳозир ай Тоҷикистон, Москва меояд, тарафҳои шаҳрҳои Россия фарқ надорад, Москва, Самара, Екатеринбург, Питер, дигар ҷо ё ки Новосибирск, билет омадан арзон шидаги бардоро. мисол душанбе Москва 15500 рубл то 5 октябра шумо метавонед авиакасаи мо бихаред, ё ки ай Клуб Москва 13500, ай 13500 рубл сар мешавад. касе ки ай Тоҷикистон мебиёяд бардоро, шумо бо диққат гӯш кунед. мо билети рафтана нагуфтесем, касе ки мебиёяд ай Тоҷикистон омадеса иса, ҳамин билетҳо арзон шидаги бардоро. хеле аг арзон шидаги бигем 15500, 13500 ай Клуб касе ки мебиёяд. ҳай каседа ки дигар ҷо дар кора, мақсад ай Бохтар мебиёянд ё ай Хуҷанд мебиёянд, шумо и ҷоро метавонед дар ҳамин комментарияи эфир нависед. ҳозир мо шумода мебинем, гап мезанем. ё ки Москва, шаҳри Ӯзбекистон, ки ҷое ки мақсад набошад. баъд бардори азиз, билетҳои Ӯзбекистон арзон мешавад. вигна ҳаста, фақат бебагаж вариантҳо. ҳамхел вариантҳои бебагаж Ӯзбекистон шаҳрош арзоне бардоро. касе ки агар через Ӯзбекистон рафтания, агар багаж қатъи бигирен, ӯ қаразнисаи калон намекунад бардоро. ҳамун расход мекунен, раҳбарӣ мекунен, мебиёен, бо ҳамун нарх мешавад. агар ки багаждор гирифтанӣ бошед, агар бебагаж бошад, мақсад через Ӯзбекистон биёен, хай ягон сум эконом мешавад. бардори азиз, касе ки дохил шид, хоҳиш мекунем як дона лайк бимонед, ҳамин канали моро дастгирӣ кунед, ба хотири дастгирии канал шавад. бениҳоят хуб мешавад. моро ҳам кӯшиш мекунем эфиромона тез сартем. баъд вазъията шумо да гап мезанем, мақсад чӣ хел аст нархи наво. хуб, инҷа бародар нависай, ака нархи билета мегуфтем чанд сумай. лекин нагуфта ай киҷо ба киҷо биданшам бинависем бардоро. аз куҷо ба куҷо биданшам ҳатман нависем. шомадем бародари азиз, авиакасса дорем онлайн, ба тамоми рӯи дунё билет ҳастай. ба дили пур муроҷиат кунед. душанбе Москва, инҷа як нафар нависян. Дуюмда
бозӣ 1 дақиқа мебинем. Душанбе Домодедов. Хоб Душанбе Домодедов 2 октябр. хоб 16200 рубл бардоро. Душанбе Домодедов 16200 мешавад. Аэропортҳо фарқ мекунад. Душанбе Вунукова касе ки мегирад 2 октябрда 15500 бардоро. Домодедов бо қиматтар ёки Жуковскирам камтар қиматтаран. Ҳама варианти арзон ами чи Вунукова аст. Душанбе Вунукова 15500 рублей. баъд билетҳои душанбе Хуҷандам мегирем. Хуҷанд Душанберам бошад ба Сомонирам бозам такрор шавад мегем бардоро мегирем. Билетҳои поезд бошад дохили шаҳрҳои Россия фақат. ай Москва касе ки Питер мерад ё Самара мерад бардоро Иркутск мерен дигар ҷо мерен билети поездам ҳаст. Билети автобус ҳаст бардоро. фақат ҳами таксиша қихтон чӣ мекунем ана дигар билетоша метонем бигирем шумода ёрдам кунем фаҳмонем чанд сум аст чӣ хел аст ҳамаша мефаҳмонем. хоб масъалаи билет самолёт бошад баъд тамоми рӯи дунё билет ҳаст бардоро. бо дили пур муроҷиат кардан гирен. бардораи азиз эфирмона аллакай 25 минут мешавад. як чамин 30-35 минути дига эфир да мешинем. хай баъд эфирам ҷамъбаст мекунем. ана ёки 20 минути дига эфирам кунем мешавад. дастаточно мешавад. эфирам ҷамъбаст мекунем. аз пайи билет оформикунӣ мешем. касида ки билет дар корай дар WhatsApp мо ина WhatsApp бардоро суратҳои паспортотон нароӣ мекунену баъд чӣ кор мекунем? гап мезанем ай киҷо ба киҷо билет дар корай мо нарх навора шумода гап мезанем махқул шид мегирем. хай махқул нашид ҳеҷ гап не пурсидану чиз карданаш ягон ҷои чӣ надорад бардоро бесумай пурсиданаш ба дили пур мо шарм накарда пурсидан гирем. чӣ саволе ки дорем пурсем бардоро савол додан чӣ додан бесумай. ҳеҷ кас шуморо ҷанг намекунад ягон гапи зиёдтӣ намегӯяд. авиакассаҳо бисёр ҳастанд. шумо мепурсед нарх навора сравниват кунед нархҳоро муқоиса кунед махқул шид ба дили шумо бошад мегирем бардоро ягон чӣ маҷбурӣ нестанд. хоб ҷа бародар навистай нархи билет чанд сум Москва Душанбе. хоб бо мо менависем ки кадом рӯз да бардоро кадом рӯзша намеган хайҷ гап не одамия фаромӯш мешавад. хоб ина марҳамат кунед. хоб 6 ноябр Москва Душанбе як бародар пурсидесиян ҳозир гап мезанем. шуморам метавонем пурсем бардоро шарм накарда ягон ҷои чизиш нест хавотириш нест. Москва Душанбе 6 ноябр Айвонукова арзон мешавад бардораи азиз 25300 рублей ҳастанд. 6 ноябр да касида ки билет дар корай 25300 рублей. бардораи азиз
як дона лайк ҳам бимонед. Касе ки нав дохил меша хоҳиш мекунем дастгирӣ кунен, канала дастгирӣ кунен, эфиромонро дастгирӣ кунен. Билет ҳастай ба тамоми рӯи дунё марамат муроҷиат кунем бардоро. баъд нафаре ки фарзанд дорен то 2 солара фақат авиакомпанияи Somon Air бесумай бардоро тамом дигар любой компанияш сум мегира бардоро беғарз ами Somon Air любой авиакомпанияш хоҳ вай 1 моҳай 20 рӯзай пулша мегира бардоро. хулас дига баъд айди сола то 11 солара Somon Air 50% мешавад, плюс минус 50% астай. Дига авиакомпанияҳо российский бошад ай 70 сар мешавад, 70-75. хоб 25 октябр ай бародармон президентиям бо Москва душанбе ози гап мезанем. 25 октябр 25 октябр Москва душанбе. Москва душанбе 25 октябр бо қиматара нисбат ба ноябр бо қиматар мешавад. Як ози не ҳам нарх мешудааст 25-300 аст. ҳамин нарх бардораи азиз марамат кунен. авиакассаи онлайн дорем ба тамоми рӯи дунё. баъд бардораи азиз масъалаи ҳам кӯдако бисёри нафаро мақсад мепурсанд ки хай бесумай мисол Somon Air бошад бесумай баъд мегӯем ки хай бародар бесума мақсад қоидааш хеле бардор бесумам ки бошад ӯ да загранпаспорт дар кора ки билетша оформ кунӣ билет оформен мешава ӯ бесумай мегӯем бародарҷон хай бесумай мақсад билет оформ кардан дар кор загран дар кор загранпаспорт ба ҳайрон мешавам мегӯям мақсад значи бесумам ки бошад значи билет оформ мешидай. баъд масъалае ки бисёр нафаро намедонанд ҳами свидетельство о рождении метриска мегӯем кӯдакода мегӯям ба метриска билет бисёри нафаро мегӯям билет гирем бардоро намешавад метриска қатъи вообще билет гирифта намешавад. ҳами граница вақте ки шумо ая давлати дига ҷо меред ба метриска ягон вақт билет гирифта намешавад кӯдакда вайда загранпаспорт дар кора фақат ба метриска мешавад дохили ҳамун давлат худаш мақсад а як ҷои дига мепара ай ҳамун мисол мегирем ай ҳами россияро ки бигирем ай Москва Санкт Петербург мақсад вақте ки париди метавонӣ ба метриска билет бигирӣ бардоро неки вақте ки Москва Тоҷикистон омаданӣ шудӣ ба метриска намешавад загран дар курай ёки возвращение на родину мегиред. Агар фарзандотон ҳамуҷа Москвада таваллуд мешаванд Россияда мегӯем вай фарқ надорад всё равно гражданин Тоҷикистон астай возвращение на родину мегиред ёки загранпаспорт мекунед дар ҳамун Россия баъд билет гирифта мебиёем бардори азиз. ҳами чизора донистанатон хуб аст. бародарҷонов касе ки дохил мешанд хоҳиш мекунем лайкорам бимонен. як 10 минути дига эфир мекунем. саволо имрӯз камай хай саволои ҳамада ҷавоб додесем дар эфир. саволо бошад ина марҳамат кунем мо як 10 минути дига бо дар эфирем бо саволои шуморо ҷавоб метиҳем. баъд бардоров мо дар WhatsApp мешем
дар WhatsApp смело муроҷиат кунем. чӣ гуфтем бардорои азиз? хуш омадед. нафаре ки нав дохил мешен ҳатман подписатсия бикунем бардоро. авиакасса дорем. як рӯз не як рӯз шумода дар кор мешавад. метавонем билет харидорӣ кунем бо нархҳои дастрас. марҳамат кунем бардорои азиз. ҳаволатон бошад. нависан гирен. касе ки ҳозир омадеста хуш омадед бардорҷоно. хуш омадед. нафаре ки нав дохили эфир шидесем бардоро. саволотон бошад оиди нарх навои билет марҳамат пурсем. хуб, салом алейкум. 10 октябр Екатеринбург, душанбе. алейкум салом бародарҷон. ҳозир як дақиқа мебинем. 10 октябр. хуб, Екатеринбург, душанбе. 10 октябр 22,000 рубл мешавад бародарҷон. рейси шабона ҳастай. шаби 10 октябр мепарад, саҳари 11 дар душанбе мешавад. 22,000 рубл уральский авиакомпания российский мешавад. багаж ҳамаш ҳастай. 10 кило ручной, 23 кило багаж. саломат бошем бародарҷон. меҳмон бошен. хуш омадед. подписатсия кунен. мо кӯшиш мекунем тез тез эфир сар битем. дар прямой эфир нархи билетҳоро гап мезанем бардоро. номерои WhatsApp монем дар рӯи экран ҳастай. сохранӣ карда монем. як рӯз не як рӯз дар кортон мешавад. бо нархҳои дастрас метавонем билет харидорӣ кунем. ай авиакассаи мо. бардорои азиз, билетҳои арзон ҳозир шуда. ай тоҷикистон, касе ки ай тоҷикистон Россия омадистай. ай клуб Москва 13,500 рубл метавонед харидорӣ кунед. ай душанбе Москва касе ки мебиёд 15,500 рубл то ами 5 октябр. душанбе Москва то ами 5 октябр шумо метавонед 15,500 рубл бихаред ами авиакассаи мо.
ҳозира шуда билетҳои рафтан арзон нест, фақат омадан арзоне бардор. ягон 7 минути дига 7-8 минути дига дар эфир мешем. баъди эфир мо дар WhatsApp мешем бардоро. касе ки билет гирифтанияй дар ҳамин WhatsApp суратҳои паспортотонро рӯй кунен, нависен ай ки ҷо ба ки ҷо билет дар кора, мо билетҳои шуморо афорӣ мекунем. то соати 11 шаб кор мекунем бардоро. 11 шаб ба вақти Москва. خب اینا مرمد.
шодиҷон иброгимов. ва алайкум салом бародар. Дар моҳи октябр душанбе Москва билет чанд бошад? ӯз мебинем бародари азиз, ҳамин саволи шуморо ҷавоб метем, баъд эфирмонам ҷамъбаст мекунем. бо насиб кардаги бошад рӯзҳои наздик эфир сар метем бародаро. дар моҳи октябр бародар 15500 рубл душанбе Москва то 5 октябр ҳамин нархе, варианти арзон. шумо метавонед харидорӣ кунед. ами авиакасаи мо занг занед дар WhatsApp мо бо суҳбат мекунем. подробно гап мезанем. боз нархи навора, кадом соатае, чанд қа багажа, чанд қа ручное, ҳамаша бо хушрӯ карда шуморо мефаҳмонем. бародарои азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. раҳмат нафаре ки дуромаден, лайк монден, дастгирӣ карден канала ва суханҳои нағз нависен. то эфирҳои оянда. худованд нигаҳбон.